Жвачки нету. دوستان عزیز، فابرلیک میگه در پیش چشم زنها уже пакет коробка бор мебиояда хел мекунанд ки бояд қадари бор бихари бубари буфурӯши дар ба дар бигарди. Не дӯстони азиз, ин кор 10-5 сол пеш буд. ҳозир кор вабше осон шудагӣ, дигар хештагӣ. 10 хона 6 таги, аммо хона да чизе дар кора ҳамон чиза мехари, не ки ойлик метиҳад. Масалан шампун, собун, посудашвак, трезашвак, ҳамон чизо ки ай магазин харидорӣ мекунӣ ку ҳам қарӯз ҳамро метавонӣ ки ай фаберлик заказ кунӣ, то дари хоната биёрану ҳам ойлик тиҳанда, ҳам падарка, ҳам ба нархи дастрас. ама чӣ гуфтанем, апай дилором дар ширкати фаберлик кор мекунад. Золотой директор шуда, соҳиби 3 фарзанди хурдсоланд. 21 рӯз пас 8000 сомон ойлик мегиранд. дар муддати кӯтоҳ 3 та директор бовардаган ва командаи калон дорад. касе ки мехоҳад кор кардан, марҳамат, ватсапу инстаграмшона мемонам, кӯкокниро ёд гиред. Как любовь с первого прикосновения, с первого пьяного сообщения. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, God. با همت بود است. رحمت کلام مادر عزیز برای گلدسته زیبا. минтаре меке фардешти ина ахир коре кардем ки маҷбур шудам инами чойи харобшави дубайскиро заказ кардам. хуб дӯстои азиз, шӯхиё ина чои беҳтарин дубайски. фикр мекунам ки и чоя шумо дасторисои чандин касои даген чандин касо тавсия додаган. чои харобшавӣ ки дар як қутӣ 50 дона аст. инами ҳар вақте ташна мемонем ку чоя кадом вақт менӯшӣ? Саҳар менӯшӣ, абед менӯшӣ, шаб менӯшӣ. ҳар вақте ки мисол ташна мондед, чои роял тайёр мекунед, менӯшед. ҳам ташнагитона мешканад, ҳам вазни танатона дур мекунад. бо баъзе нафароя запор мешаванд, шикамошон сахт мешавад. шумо нӯшед, хуб аст, сабук мешавед. инам хлебачкаш бинед. ҳам бӯи хушрӯ мекунад, гоҳе маззаи бад надорад. чои гиёҳия оригинал, моли араби, яъне дубайский, кафолати харобшавиам дорад. катинаи материал гирифта мешавад. нам хали материалакоям доранд. ҳама чӣ дорам. дубайда чизе ки ҳаст ки ҳамаша мекунам. доктор Рашел ай набор доштум. набор мистодагиай як анами витамин С барои рӯ ҳамарӯза истифода барӣ тамом шудагӣ буд. айё заказ кардам. наборш дигар чизош мондагиай вошам буд шаб бо заказ мекунам. ҳозираш да ҳами барои рӯ тамом шудагӣ буд заказ кардам. анаи лосьони хушбӯям аямиё гирифтам. ишам тӯҳфа мекунам ҳамроҳи киртаву румол. беҳад бӯи хушбӯ дорад. худам дар хона аями истифода мекунам. худам даки маъқул буд, гуфтам бе одами наздикам дам аями тӯҳфа кунам. дар хона кофеи дубайский али кафемон тамом шудагӣ буд. хонагиҳо бисёртар ҳамин маззаша мехӯрданд. ай заказ кардам бо ай дубайроӣ кардагма. баъд шлёпкаи хушбӯ заказ кардам. ай саҳифашон дорад. рости гап намедонам чанд кило хароб мекунаду, лекин ҳозир ҳама ҷода тарифи анами чой рафтестай. ина бинед. баъд анае гранулаи дӯст доштаи ман. ман дига бегранула либосҳоя дар мошинка намешум. ҳатто баъзан вақт фаромӯш мекунам ки порошок андозам, фақат гранула қадимешум ҳам тоза мешавад, ҳам хушбӯй мекунад. хулас ина гранулаҳои
бӯй ба маза барои либосамон. боз янами хариде ки ман ҳамин саҳифа кардам, аз дигар саҳифаҳо харид мекардам, 400-500 сомон ростига месӯхтум, лекин дар ин саҳифа нархҳо фарқ мекунад. ина ин шарфа барои як дӯсти наздикм гирифтам, зодрӯз дора. Шарфу материал гирифтимша, як одами қадрдона. И хали румоли амбрея, иш ручная работа, кори дастӣ, что якай маечни, катина аҷоибая. Сета як бора гирифтам, рангу ба ранг мепӯшим мегардам. Ма доим қатъим шлёпка мегардонам барое ки каблу қатъи монда мешаванд. Ҳамин шлёпка ма мехоҳам ки хушрӯ боша, ҷилодор боша. Ё шлёпкаи новинкаи дубайския. Ана иш бисёртар форидма. Идаби. Душман кишакаи. Сангош хушрӯ. Бо саҳифашонда чанд намудои дигараш ҳаста, хама иша маъқул кардам. Байни иш камакак хали каблукак дора. Маъқул шудма. Ина метавонам туёда пӯшум. Ям ҳар сеш подам қа хушрӯ мезеба ки. Ина духтаракои хушрӯи ма ҳам борои арзон метонен харид кунен, дона барои хитон, ҳам касе ки савдо кардания, бизнес кардания. Оптумда ба яри беҳтарин Заҳроҷон шумода кӯмак мекунад. Чизе ки дар коратона, ҳама чизи мехостагитона ай Дубай бо интихоби хитон равонтон мекунад.